мана ҳамин бинои 100 барг мебошад ва аз ин тараф пештара Зилони бозор. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар маркази шаҳри Душанбе дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. се хонага дар панҷуму шонаи бинои новостройка суроғаашро нишон медиҳем. хона дар назди Зилони бозор ҷойгир аст. чӣ хеле гуфтем, аз ин тараф 100 барг, дар ин ҷо ҷои пештараи Зилони бозор ҳозир сохтмони маркази савдо рафта истодааст ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Ашан. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дар бино се талифт аз дӯстони азиз ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхонаву ҳаммом, кладовка, дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона. хонаи фурӯшии имрӯзаамон се хонага мебошад бо масоҳати умумии 142 метри квадратӣ бениҳоят масоҳати калон дар панҷум ошшонаи бинои новостройка. ошшонаш ошшонаи беҳтарин аст. худи бино аз 16 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, стяжкаи пол, шкатур, монтажи барқ, об ҳамаш хоидавӣ кардагӣ аст. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. маркази шаҳри Душанбе, дар бари бино мактаб асту дар рӯ ба рӯяш сохтмони маркази савдои нав дар ҷои пештара Зилони бозор рафта истодааст. нархи хона $1300 сари 1 метри квадратӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом TJ танҳо бо қурби давлатӣ гузаронида мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.